are drumming, game is coming. We're waiting, celebrating, hold a standing yo. арзон ё қимат бидани чипта ба шумо чӣ дахл дорад? Аз пайи кори худ чавоб. 7800 сомон через Узбекистон. Ман намедонам ки ин нархи қимата ё арзона. Дар хидмон да чанд ҷои билетфурӯшии арзонаш кадоме ки ҷура тавсия метиҳӣ? ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорубон Сафаров. Барномаҳои канали Юристиҷей. Навори имрӯзаи мо камтар суҳбат оиди ташкили маркази калони ваксиназании муҳоҷирон дар шаҳри Москва, Федератсияи Россия. ва дар идомаи барнома саволое ки ба мо рӯй кардагием ба саволотон ҷавоб мегардонем. То охири видеора бо диққат тамошо кунед. як чиз дигара ба ҳамаи шумо хотиррасон мекунам. Ба ҳамаи мо шумо маълум аст ки чемпионати Европа рафтасай ва имрӯз финалай. Англия қатъи Италия бозӣ дора. Силкае ки мо дар комментария закрепит кардагием бидроен регистратсия кунен ва бонус бигирен. Силка дар комментария закрепит кардагием. Ширкати Софсавдо барои зиёд кардани риш ва ё барои зиёд кардани мӯи сар ва ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ва ё барои зиёд кардани қувва ба шумо ёрӣ мерасонад ва инчунин доруҳои варзишӣ, протеин ва гейнерҳо бо нархи арзон. Дастсафка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия дар муддати 5 соат карда мешавад. Аз номи Юристиҷей муроҷиат кунед, тахфиф карда мешавад. Якчанд рӯз пеш мо навор кардем ва гуфтем ки маркази ваксиназанӣ барои муҳоҷирон дар Москав дар маркази савдои Садовод кушода шудагиай. Азбаски зиёд будани талабот, яъне азбаски зиёд будани муҳоҷирон дар варзишгоҳи Лужники шаҳри Москва бузургтарин маркази эмгузаронӣ на танҳо барои муҳоҷирон, балки барои ҳамаи сокинони пойтахт ва барои ҳамаи хоҳишмандон кушода шуд, ки бисёртар тааллуқ дорад ба муҳоҷирони меҳнатие ки дар шаҳри Москва қарор доранд. Яъне ки шахсиятҳое ки дар Москва қарор доранд худшон медонанд ки и варзишгоҳи Лужники дар куҷо қарор дорад. Ва агар ки надонен бизанен дар ҳамон Google ба шумо адреса паратар мега ки куҷода қарор дорад. Ва ҷои ваксиназанӣ беочират дар ҳами варзишгоҳ айни ҳол кушода шудагиай. Шахсиятҳое ки дар Москва қарор дорен метавонед ки бирен муроҷиат кунен ва эмгузаронӣ кунем. Дар варзишгоҳи Лужники нуқтаи нави ваксинагирӣ пайдо шуд. Он пеш аз ҳама барои муҳоҷирони меҳнатӣ таъсис ёфтааст. Аммо ҳар касе ки мехоҳад дар он эм гирад метавонад ин корро анҷом диҳад. иқтидори умумии марказ имкон медиҳад ки дар як рӯз ба тақрибан 15 000 нафар одамон хидмат расонида шавад. Раиси шаҳри Москав мегӯяд ин марказ ба яке аз калонтаринҳо дар ҷаҳон табдил ёфтааст. Яъне ки дар як рӯз ана ҳамин маркази ваксинагузароние ки мо гуфтем нав кушода шудагие метавонанд ки 15 000 нафара ваксина бигзаронанд. Оғоз мекунем хондани комментарияҳоро. Бо диққат гӯш кунед то ба саволои худтон ҷавоб бигиред. Картон нависай. арзон ё қимат бидани чипта ба шумо чӣ дахл дорад? Аз пайи кори худ чавоб. Ти ягон билетфурӯши ба фикрам ма дар бораи билетфурӯшҳо чанд навор кардагиам мумкин сахт расидаи суханҳои ма ва ба ма чӣ дахл дора надора тидам фарқи чист. Тида чӣ дахл дора ки ма дар бораи чӣ гап мезанам. Трамай пай кори худ чав ва видеои мана тамошо накунед. Шаҳбоз Қурбонзода нависай. Ака ҳамин рӯз рафтем тестсупорӣ фақат ҷангу ҷанҷол. Диамет кор накард, не ки озмоишгоҳи тиббӣ гомотест кор кардеста ба тамом мардум бисёри бад одам. Аз сабабе ки талабот зиёдай, аз сабабе ки мардум бисёр ба Федератсияи Россия сафар кардестанд, ба ҳамин хотир дар душанбе 2 ё ки 3 нуқтаи тестсупория ба ҳамин сабаб зиёд мешава одамҳову очират дер мераса. Як рӯз ё ки 2 рӯз пеш метавонем бирен тести хона биспорен ва дастрас кунед. Аҳлиддин Холов нависай. Самолёт ай кӯдаки то 7 солара чанд сум мегира? Илтимос ҷавоб де. Бародари азиз, ҳар як ширкати ҳавопаймоӣ ба худаш условияҳои худша дорад. Мисол ширкате аст ки барои кӯдаки 7 сола мумкин 50% бигира ва боз ширкате аст ки барои кӯдаки 7 сола 70% мегира ва боз имкони ишам ҳаста ки барои кӯдаки 7 сола 100% маблағ бигиранд. Хуршед нависай. Ассалому алайкум. Созен саломатитон хубай? Ака мебахшен шумо гуфтен вақти нархи билета қимат гуфтан шумо ба боло муроҷиат кунен. Не ким шумо номрора надоден. Кадом номро да занг занем?
ма коррупсияро гуфтагӣ будам ки ба коррупсия муроҷиат кунен ва дар як барномаам рақамҳошонам гуфтагӣ будам. мутаассифона айни ҳол дар хотирам нестай. где-то як 10 рӯз пеш кардагием ҳамун навора. дар ҳамун навор оиди нархи навои билетҳо гап задагием ки директори агентии авиатсия як суҳбат гузаронидагӣ буд. ва дар уҷа бо номери телефон гуфтагӣ будам барои шаҳрвандо. ҳамун номероро мо пешкаш карда будем. мутаассифона дар хотирам нестай. агар ки бинам ҳозир биёбам ҳамун номероро дар экран мемонам. агар ки наёбам узр. HP нависад: салом алейкум брат, дар хидмон дар чанд ҷо ҷои билетфурӯшии арзонаш кадоме ки ҷора тавсия метиҳӣ? ҷои билетфурӯшӣ дар фурудгоҳ ҳаст бародар. ҳаста дар авиакассаҳои тарафи Зелёни бозор шаҳри Душанберо дар назар дорам ва боз ҳастай тарафи Сазиданияро агар дида бошен ана ҳамуҷадам ҳастай ва бисёре аз нафарҳо аз ҳамуҷа билет дастрас карда метавонанд, чунки чандин шиносҳои худмон вақте ки билет харидорӣ кардан гуфтанд ки аз авиакассаи Сазидания билета ба нархи давлатӣ мефурӯшанд, яъне ки чанд суме ки муқаррар кардагиянд ҳамон қадар мефурӯшанд ва чекам ҳамон қадар метиҳанд. ба фикр мекунам ки шуморо ҳам як бор ба ҳамуҷа бирен муроҷиат кунед. агар ки билетҳошон аллакай буд нашида боша ба нархи арзон аз ҳамуҷа меёбен шуморо. Содиқ нависад: ассалому алейкум брат, айни ҳол загранпаспорт чанд сомон боша? айни ҳол загранпаспорт фикр мекунам 1000 сомон ё ки 1100 сомона дар бар мегирад. Лутфулло Муродов нависад: салом алейкум акай, Сормон Москва через Узбекистон рафтан мешавад. Нархаш 7800, қимата ҳар рӯз меги билет арзон шидай нашидай ку ака. 7800 сомон через Узбекистон, ман намедонам ки ин нархи қимата ё арзона. касе ки через Узбекистон чанд сомони билет харида боша дар комментария бинависонед. ва ма прямои рейсора дар борашон гап мезанам. кае ки гап задам аз Душанбе ба Россия прямои рейса гап задам бо тариқи Узбекистон. ман намедонам ки чанд сомаи билет. Усмон нависад: ассалом Сормонҷон, ман 7 моҳ мешавад ки дар Истанбул ҳастам. мехоҳам ки моҳи август ба Москва парвоз кунам. тест меспорам ё ваксина мегирам? чӣ хел ҳамина ба ман мефаҳмонед? пешакӣ раҳмат. мешавад ки то моҳи августа шумо ҳамун 2 патоки ваксинаро ҳар душа биспоред. агар ки ҳар душа спориден то рафтаантона бе тест ба ҳамун ҳуҷҷате ки баъди ваксина спорӣ метиҳантон метавонед ки бе тест ба ҳамун ҳуҷҷат сафар кунен бирен. ва агар ки успед накунен 2 бор ваксина спориданда тест биспорен нақсарай. Современная наука нависад: номерои телефони духтури дандона навис бародар Москвада. ина ҳамин видеоида ки ҳамин шахсият ҳамин комментарияро нависондай, дар аввали ҳамин видео ҳамун рекламаи дандон мондагиай. мумкин видеоро тамошо накардаи бародар. номерои духтури дандона дар ними экран ҳозир монтажёр мемонад, бинед. Асоев Муҳриддин нависад: салом алейкум, ман дар Россия ваксина кардагӣ. обязательно справкаи беморӣ лозим мешавад дар Тоҷикистон ба Россия? агар ки ҳамун ҳамаи патокоша гузашта бошӣ ҳамун 2 бора лозим намешавад, яъне ҳуҷҷатша дошта бошӣ ваксинаи гузаштагита тест споридан лозим намешавад. дар ҳоле ки як бор споридагӣ бошӣ ҳатман тест лозим аст. Мансур Аширматов нависад: салом Сормон, корозурай ҳамин билетҳо Россияда чанд сум шидаистад? ҳамина точно гӯед. пешакӣ раҳмат, удачи тебе брат по жизни. точно шама ҳамаи ширкатҳоша ки гуфта наметавонам айни ҳол чанд сумай, лекин ба маълумоти расонидаи директори агентии авиатсияи гражданӣ билет аз шаҳри Душанбе ба Москва айни ҳол аз 4500 сомон то 5900 сомона дар бар мегирад, яъне ки аз $450 то $500. Фарух Латипов нависад: акай Сорбон, ман клуб билет харидам. теста аз клуб гиром мешава? бале бародар, мешава. Азизов нависад: салом акай Сорбон, билетҳои поезда фурӯхтеста накард? Не, мутаассифона оли дар мавриди фурӯши билетҳои поездо ягон маълумот ё ахборот пешниҳод шидагӣ нестай. агар кишид ҳатман мо ба шумо пешниҳод мегардонем, интизор бошем. ва дар инҷа видеомона ҷамъбаст мекунем. дар канали мо обуна шидана фаромӯш накунед ва барномаҳои нави моро интизор бошед. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.